алейкум, братья таджики. Таджикистан вперед! салом алейкум дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дар бораи чӣ просмотрҳои моро ютуб мебара, чӣ хел ҳамаи просмотрҳоро бинем. Мумкин баъзе одамо сарфам нараванд, ёфт мешаванд одамое ки мумкин дар комментария бинависанд ки чиза мо медонистем. Бародар ту медонӣ, хушбахолат ҳастанд одамое ки бо намедонанд ҳамин чиза ва ё ки мақсад минутҳои моро кадом соата ютуб мета мо чанqa минут гирифтагием, ҳамаям ёд дар рӯза видео мешавад. ҳама каса мешинем, тамошо мекунем. албатта ки ягон чиз барои худон мегирем. медроем ютуб, значок каналмона меҷикем, настройка меем бародаро. иш соатомона мақсад кадом соата мета, як рӯз дар мора просмотромона ком соата мета, ҳамаш омадагия инҷа. ина мақсади ҷа ман мондагиам кажди 7 соат пас мақсад мара мета, соатома ишон мета, просмотрома чанqa гирифтагиам. инаи чорни тема и мақсад хуба интар мекунӣ, сфед меша, сфед камтар чишма мезана ва гирёнш мекунӣ, сияҳ чишма намезана оқадар. инаи иҷа да бисёр чизо ҳастай. инаи ҷа бо страна там метавонӣ москва кунӣ. ним хелаини миҷа алиш мекунем бародаро. ин мира меҷақем худона кайфора ҳаму қадар соат намеонем, ҳаму қа соат пас минутҳои шумора мета ютуб. даим гуфтагие ки просмотра мақсад ютуб медизда ҳози даи бора мегумтона бародар. медроем творческий студия ютуб. творческий студия доромадем бародаро. ина примерно мегирем, ина видеотонда медроем. ягон видеои пешинаатона меёина видеомама мегирам. ина нигаҳ ка иҷада 302 просмотр навистагия, иҷадамада 18 шондоиса 18 минута 18 просмотр. баъзе одамо амира хато фикр мекунанд, удалид мекунанд, мега просмотромона бридай. дар асли хел нест. ютуб просмотри шуморо бридагӣ неста. ин иҷа медроем бародаро, дар ин просмотр межиқем. ина времятонда медроем, ҳамиҷа все времяш мекунем. ҳамин видеотона ишон метавонед 229 минут ҳамин видео доагияй. ина просмотрша мебинем, просмотрша все время мекунем. ина 302 просмотре ки дар ҳамуҷа буд, дар ҳамиҷа ҳам ҳастай бародаро. ҳамин хотир хеле бисёр мешавад одамодиё ки инаи видео хаймара ҳамаша ишон додист. барои ҳамин ҳастанд видеое ки камтар ишон метавонанд, уҷа бисёрна не ки иҷада камтар ишон метавонанд. барои ҳамин шумо удалитш накунед. ну чизи ҳасти ҳамон қадар. ина примерно и видео ма уҷа 410 просмотр ишон доагия, иҷада 93, иҷа 19 просмотр. одамо ҳамира фикр мекунанд ки мақсад уҷа ютуб просмотре моро брид. инҷа медрои полни времяш мекунӣ. ина просмотрда все время мекунӣ, 410 та мебурояд. минутота ҳамҷа медрои мекунӣ, мебурояд. любой видеота эфирта чизта фора ҳамҷа медрои мебинӣ минутоша 100% ҳамаш доагия. фақат видео кардан дар кор, тамом, ҳеч не. боқӣ сарбаланду хунобод бошен. видеои рӯзаи мо дар бораи ҳамин чизо буд.